Сархати муҳимтарин хабарҳои рӯз. Шикояти сокинони Панҷшер аз бадрафтории Толибон. Тоҷикистон ба Афғонистон барқ мефурӯшад, пулашро кай мегирад? Ва оғози машқҳои ҳарбӣ дар марз бо Афғонистон. Салом, бинандаҳои азиз, барномаи навиди бомдодӣ аст, ки ман, Шаҳлои Абдулло, тақдиматон мекунам. Аз замоне ки гурӯҳи Толибон иддао карданд, ки назорат бар вилояти Панҷшерро ба даст гирифт, 3 ҳафта гузашт. Шахсони вобаста ба ҷабҳаи муқовимат бо Толибон дар бахшҳои марказии Панҷшер ба чашм намехӯранд, аммо ба маълумоти баъзе аз аъзояш, онҳо дар минтақаҳои кӯҳӣ ва дурдаст ҳузур доранд ва ба ҷанги чирикӣ омодагӣ мегиранд. Ҷанг дар вилояти Панҷшер пас аз он оғоз шуд, ки Толибон аз сарҳади Бадахшон ва аз роҳҳои Парвону Каписо ба вилоят ҳамла карданд. Дар ҳоли ҳозир ҷангу даргириҳои 3 ҳафта қабл дар вилояти Панҷшер вуҷуд надорад, аммо баъзе аз мардум дар деҳаҳои мухталифи вилоят мегӯянд, ҳанӯз дар маҳалли зисташон вазъ фавқулода ё изтирорӣ аст. Ноҳияи Парён бо вилояти Бадахшон ҳаммарз аст ва нерӯҳои Толибон аз он ҷо ба Панҷшер равон мекунанд. Дастрасии расонаҳо ба иллати дурии роҳ ба Панҷшер маҳдуд аст ва биноан наметавон иддаои ду тарафро мустақилона тасдиқ ё инкор кард. Баста будани роҳ, камии хӯрокворӣ, набудани барқ ва фаъол набудани шабакаҳои ахборӣ дар Панҷшер аз мушкилоти ҷиддӣ шуморда мешуд. Баъзе аз сокинонаш мегӯянд, ҳоло мушкили баста будани роҳҳо, набудани барқу қатъ шудани хадамоти мухобиротӣ дар ин вилоят рафъ шудааст. Оилаҳои беҷоршуда мунтазири онанд, ки вазъият дар ин вилоят беҳтар шаваду дубора ба хонаҳояшон баргарданд. Дар ҳафтаҳои охир нигарониҳо аз бад шудани вазъ дар вилояти Панҷшери Афғонистон афзудааст. Вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон 21 сентябр аз созмону кишварҳои таъсиргузор хост, ҳарчи зуд пеши роҳи ба қавли ӯ зулму шиканҷа ва беқонуниву беназмиро дар Панҷшер, минтақаи тоҷикнишини Афғонистон, бигиранд. Зимнан, дафтари матбуоти Кремлин мегӯяд, рӯзи 5 октябр президентони Русия ва Афғонистон вазъ дар Афғонистонро баррасӣ карданд. Ин нахустин суҳбати телефонии ду раҳбар баъди поёни моҳи сентябр мебошад, ки як мақоми Вазорати умури хориҷии Русия аз Душанбе ва ҳукумати Толибон ба сулҳ даъват карда буд. Маълум нест, ки оё президенти Русия, ки бар хилофи роҳбари Тоҷикистон аз ҷонибдори муколама бо Толибон мебошад, ин навбат шахсан президент Эмомалӣ Раҳмонро ба тағйири мавқеаш дар нисбати мақомдорони кунунии Кобул даъват кардааст ё на. Дар хабари расмии Кремлин омадааст, ки ду роҳбар таҳаввулоти ахири Афғонистонро баррасӣ карда, мувофиқа намуданд, ки дар тамоси доимӣ хоҳанд буд. Дафтари матбуоти президенти Тоҷикистон дар робита бо ин хабар гуфтааст, ки тамаркузи вижа ба масоили тақвияти ҳамкориҳои дуҷониба дар масоили амниятӣ, бахусус таҳкими моддиву техникӣ дар сарҳади Афғонистон ва Афғонистон бо назардошти вазъи тағйирёбанда дар Афғонистон карда шуд. Суҳбати роҳбарони Тоҷикистону Русия дар ҳолест, ки генерал-полковник Александр Ляпин, як масъули ҳукумати Русия, аз оғози машқҳои ҳарбӣ дар наздикии марзи Афғонистон хабар додааст. Гуфта мешавад, моҳи октябр дар Тоҷикистон се мавриди машқҳои низомии муштараки кишварҳои узви Созмони Аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ баргузор мешавад. Дар тамринҳои ҳарбӣ, ки дар наздикии сарҳади Афғонистон гузаронида мешавад, беш аз 2500 ҳарбиёни русиягӣ, ки аксари онҳо аз пойгоҳи 201-уми Русия дар Тоҷикистон мебошанд, ширкат хоҳанд кард. Ҳамчунин ба машқҳои амалӣ дар ду тамрингоҳи Тоҷикистон, Ҳарбмайдон ва Мумирак, беш аз 500 воҳиди техникӣ ҷалб мешавад. Осон ва дастрас хабарҳои навро аз канали телеграми Радиои Озодӣ пайдо кунед. Масъулони Барқи Тоҷик гуфтаанд, ширкати Брешнои Афғонистон ваъда додааст, ки қарзашро баъди ба эътидол омадани низоми бонкӣ дар он кишвар мепардозад. Гурӯҳи Толибон дар нимаи моҳи августи имсол назорат бар Афғонистонро ба даст гирифт. Мақомот мегӯянд, дар гузашта ва ҳоло интиқоли нерӯи барқи кишвар ба Афғонистон баст нашудааст. Ширкати Брешнои Афғонистон ҷониби Тоҷикистонро бовар додааст, ки қарзи барқро баъди ба эътидол омадани низоми бонкӣ дар Афғонистон пардохт хоҳад кард. Барқи Тоҷик мегӯяд, ҳоло интиқоли барқро ба Афғонистон қатъ накардааст ва умедвор аст, ки ин кишвар пули барқро пардохт хоҳад кард. Аммо бархе иқтисоддонҳо ба таваҷҷӯҳ ба вазъи феълии Афғонистон ба ин бовар надоранд ва ҳамзамон таъкид мекунанд, ки масъалаи идомаи интиқоли барқ ба шартномаи тарафҳо низ бастагӣ дорад. Қоидаи бизнес ҳамин тавр аст, ки шартнома агар имзо шуда бошад, агар мутобиқи ҳамон муқаррароти шартнома Ҳамун бизнес бояд ҳамун ба тариқи раванди худ бояд равад. Ин аз шартнома вобаста аст. Агар қарзи вай ширкати Афғонистон зиёд шудан гирад, Тоҷикистон мутобиқи шартнома агар ягон гарав дошта бошад, мутобиқ ба ҳамун гарав муқаррароти худро иҷро бояд кардан гирад. Лекин Тоҷикистон аз сабаби он ки дар дохили худ, дар сохтори саноатии худ, дар рушди саноатии худ талаботи зиёд дорад, беҳтару хубтар мешуд, ки таъминоти дохилии худро иҷро мекард. Дар пайи суқути ҳукумати Афғонистон бо дасти Толибон дар масъалаи пардохти қарзи нерӯи барқи интиқолӣ аз сӯи Афғонистон мушкил пеш омадааст. Содироти нерӯи барқ ба ин кишвар коҳиш ёфтааст, вале намояндагони барқи тоҷик бар инанд, ки вобаста ба талаботи ҷониби Афғонистон барқро интиқол медиҳанд. Дар ширкати барқи тоҷик гуфтанд, бо Брешнои Афғонистон дар масъалаи интиқоли нерӯи барқ ва пардохти маблағи он шартнома доранд, аммо ҷузъиёти онро нагуфтанд. Дар ин ширкат касе ҳозир нашуд дар рӯбарӯи дурбини Радиои Озодӣ суҳбат кунад ва ҳамин тавр маълум нест, ки қарзи Брешно дар назди барқи тоҷик чӣ қадар аст. Тоҷикистон дар 6 моҳи аввали имсол ба Афғонистон 457,9 миллион киловатт-соат барқ додааст. Ширкати барқи тоҷик барқро асосан ба ширкати Брешнои Афғонистон мефурӯшад. Нархи 1 киловатт барқ барои ин кишвар 4,5 сент будааст. Вазорати энергетика ва захираҳои оби Тоҷикистон бо пахши як изҳороте гуфт, ки пешниҳоди интиқоли нерӯи барқ аз Тоҷикистон ба Қирғизистон аз ҷониби ҳамкорони қирғиз сурат гирифт. Бино ба иттилои вазорат, як ҳафта пеш ба ҷамъияти кушодаи барқи тоҷик аз ширкати миллии холдингии Қирғизистон нома омадааст, ки дар он ширкати қирғизӣ бинобар камбуди нерӯи барқ дар ин кишвар пешниҳод кардааст, ки имкони интиқоли нерӯи барқ ба Қирғизистон аз октябри соли 2021-ро баррасӣ кунад. Рӯзи 2 октябр ҳайати Қирғизистон бо намояндагони ширкати барқи тоҷик дар Душанбе мулоқот анҷом дод ва ҳоло ин пешниҳодро ҷониби Тоҷикистон баррасӣ мекунад. Хадамоти матбуотии ин вазорат мегӯяд, нерӯи барқ фурӯхта намешавад. Сафорати Амрико дар Душанбе рӯзи 5 октябр гуфт, ки дар доираи кӯмак ба Тоҷикистон баҳри мустаҳкам намудани марзҳои давлатӣ 20 автомошинаи ҷипро ба Вазорати мудофиаи Тоҷикистон тақдим намуд. Мошинҳои дорои арзиши беш аз 1 миллион доллар ба нерӯҳои вижаи Вазорати дифоъ имкон медиҳад, ки дар манотиқи душворгузари марз амалиёт анҷом диҳанд. Дар иттилоияи сафорати Амрико омадааст, ки дар маросими тақдими мошинҳо сафир Ҷон Марк Памершайм ва муовини вазири мудофиа оид ба технология ва таъминот генерал-майор Хусрав Бобозода иштирок карданд. Аз соли 1992 ин ҷониб Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба Тоҷикистон ба маблағи умумии 330 миллион доллар кӯмаки низомӣ расонидааст. Иёлоти Муттаҳида дар тӯли 30 сол бо Тоҷикистон барои дастгирии барномаҳои амниятӣ, рушди иқтисод, тандурустӣ, ҷомеаи шаҳрвандӣ, маориф ва ба рушд ва ҳамкориҳои низомӣ ба маблағи 1,8 миллиард доллар кӯмак расонидааст. Бахши як рӯзи таърихро дар таҳияи ҳамкорам Хиромон Бақозода ҳамроҳ мебинем, то аз муҳимтарин таҳаввулоти таърихӣ барои имрӯз бехабар намонем. 6 октябри соли 1920, як моҳ баъди суқути аморати Бухоро, Ҷумҳурии Мардумии Шӯравии Бухоро таъсис шуд. Ин ҷумҳурӣ сентябри соли 1924 ба Ҷумҳурии Шӯравии Социалистии Бухоро тағйири ном кард, вале як моҳ баъдаш, поёни октябри соли 1924, дар қаламрави он ҷумҳуриҳои Шӯравии Узбекистон, Туркманистон ва Ҷумҳурии Мухтори Тоҷикистон таъсис шуданд. Таърихшиносон мегӯянд, ҳукумати шӯравӣ нахост исми Бухороро, ки рамзи аморат ва режими пешин буд, ҳифз кунад. Моҳи октябри соли 1926 нахуст шумораи маҷаллаи ҳаҷвии Мулло Мушфиқӣ аз чоп баромад, ки баъди номгузориҳои зиёд ба Хорпуштак табдил шуд. Ин маҷалла, ки давлатӣ буду аз мушкилоти ҷомеа шеъру ҳикоя, ҳаҷвияву карикатура нашр мекард, як василаи мубориза бо дардҳои ҷомеа, бахусус мансабдорони ришвахор гардид. 6 октябри соли 1951 овозхони тоҷик Муродбек Насриддинов таваллуд шудааст. Муаллифи таронаҳои маъруфи «Мезанад борон ба шиша», «Санаме» ва дигарҳо бо саҳмаш дар эҳёи таронаҳои мардумӣ маъруф шудааст. Бонки миллии Тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 6 октябр чунин таъин кардааст. Бинандагони азиз, муҳлати ҷудо намуда барои барномаи Навиди Бомдодӣ ба анҷом расид. Фардо ҳамин вақту соат шуморо мунтазирем. Худо нигаҳбонатон.